ин ман бахтовар дар душанбе дар оилаи соҳибкор таваллуд шудам. чӣ хеле ки наздиконам мегӯянд, аз хурдӣ дар як ҷои ором намешиштам. таҳсилро дар мактаби миёнаи рақами 54 сар карда, то синфи 7 дар он ҷо таҳсил кардам. аз сабаби он ки бародарам ва дигар наздиконам литсеи тоҷикии туркиро хатм карда буданд, ҳамавақт дар дилам орзу доштам ки таҳсиламро дар ҳамон литсей идома диҳам. дар он ҷой аз синфи 7 қабул мекарданд. барои дохил шудан бисёр тайёрӣ дидам, аммо мутаассифона имтиҳони дохилшавиро гузашта натавонистам. як соли дигар дар мактаби миёна хондам ва хостам ки боз барои дохил шудан ба ҳамон литсей кӯшиш кунам. ин давр имтиҳонро гузаштам ва хушбахтона маро қабул карданд. лекин бо шарте ки ман таҳсилро такроран аз синфи 7 сар мекунам. ин маро роҳ афтода накард. як сол такроран хондан лозим бошад ҳам мехостам ки дар он ҷо таҳсил кунам. аз ин интихоби худ пушаймон нестам. шукр мекунам. литсей барои ман дӯстони ҷонӣ, дониши хуб ва ҷаҳонбинии васеъ бахшид. азбаски падарам соҳибкор буданд, дар солҳои мактабӣ вақти таътил ба бозор рафта ба он кас барои фурӯши масъулияи сохтмонӣ кӯмак мекардам. ин кор аввалин таҷрибаи ман дар муошират бо одамон буд. аввалин даромадамро низ ман аз ҳамин ҷо ба даст гирифта будам. дар давраи донишҷӯӣ оид ба якчанд соҳаҳои корӣ маълумот ҷамъ намуда таҳлил мекардам. таҷрибаи навбатиам бо шуғли дӯстдоштаам мошинҳо алоқаманд буд. бо ҳамкурсам дар инстаграм саҳифа кушода баъдан ба мошинбозор рафта мошинҳоро сурат мегирифтем ва дар саҳифаамон нашр карда ба одамон барои хариди мошин кӯмак мекардем. дар аввал хело мушкил буд. фурӯшандаҳо ба мо бовар намекарданд. баъзан мутаассифона фиреб ҳам мехӯрдем. шояд ҳамин душвориҳо сабаби он гаштанд ки дар кор зирактар шавиму ба даҳҳо нафарон кӯмак кунем то соҳиби мошини хуб шаванд. соли 2017 вақти он расид ки ҷои кори устувор ёфта дар ҷомеа мақоми худро соҳиб шавам. якчанд вариантҳои ҷои корӣ буданд. дар ширкатҳои шахсӣ, мағозаҳо ва чанд ҷои дигар дархост гузоштам. дар охир рафиқонам тавсия доданд ки худамро дар алиф бисанҷам. ба вазифаи мушовири дархост мондам ва якум марҳиларо гузаштам. маро ба суҳбат бо Снежана, роҳбари шӯъбаи қарзҳои хурд ва Апа Азиза, роҳбари шӯъбаи кадрҳо даъват кардам. баъд аз ин акаи Зуҳуршо ба ман суҳбат гузаронданд ва бисёр саволҳои аҷоибу ғайриёдӣ доданд. шукр аз ин марҳилаҳо низ бо муваффақият гузаштам. ва ниҳоят ман корро чун мушовир сар кардам. он вақт ман ҳоло донишҷӯ будам. дарс дар донишгоҳ соати 12 тамом мешуд. ман то соати 1 вақт доштам то хӯрок хӯрда ба ҷои кӯлиям барои қабули мизоҷон тайёр бошам. рӯзона барои худам мақсад мегузоштам ки аз дирӯза ҳар чӣ зиёдтар мизоҷ қабул кунам. рӯзҳое ки дар нуқтаҳои хизматрасонӣ мизоҷ кам буд, баромада ба кӯчаҳо ба одамон флайер тақсим мекардем. дарсу корро якҷоя кардан осон набуд. рӯзҳое ки дарс дар донишгоҳ вазин мегузашт, бисёр хаста шуда ба кор меомадам. лекин худро ба даст гирифта кӯшиш мекардам ки ин ба сифати хизматрасонии бонкӣ таъсир накунад. сабру тоқат ва кӯшишҳои зиёд бароям таҷрибаи хуби муошират, мустақилӣ, фаҳмиши хуби маҳсулотҳои бонкиро дод. албатта ҳамаи ин бе кӯмаки дастгириҳои роҳбарам ва дигар ҳамкороне ки ба ман дар марҳилаи аввали корӣ кӯмак мекарданд имконпазир буд. барои ин ба онҳо хело ҳам миннатдорам. дар аввали соли 2018 тақрибан ним сол ҳамчун сафири Алиф Моби кор мекардам. мо хизматрасонии худро ба ширкатҳо пешниҳод мекардем. дар нимаи дуюми сол Алиф барои пеш бурдани хизматрасонии маблағгузорӣ барои хариди мошин диққати худро зиёд кард. аз сабабе ки ҳамин самт ба ман шинос буд, тавсия доданд ки ман ба шӯъбаи қарзҳои калон гузарам. ман бо як шавқи зиёд дар ин шӯъба кор мекардам. баҳо додани мошин, ҳамкории зич бо мизоҷон, таҳлили ҳаҷм ва устувории даромад, иштирок дар овоздиҳии кумитаи қарзӣ ва дигар корҳо ба ман як ҳаяҷон мебахшиданд. хулосабарорӣ барои маблағгузорӣ кардан масъулияти зиёдро талаб мекунад. ҳар як нафаре ки дар соҳаи бонкӣ кор мекунад, бояд дар ёд дошта бошад ки маблағҳое ки мо истифода мебарем
ин маблағҳои аъзоёни азизамон аст. ман аз ҳаминро дар ёд гирифта ҳаракат мекардам ки аз мутахассисони ҳамин соҳа ки таҷрибаи зиёдтар доштанд маслиҳат гирифта корамро беҳтар кунам. ҳамин тавр баъд аз кӯшишҳои зиёд маро роҳбари шуъбаи қарсои калон таъин карданд. хеле хурсанд шудам, бовариам намеомад. ман дар он вақт ҳамагӣ 22 сола будам, лекин бароям синну сол нишондиҳандаи қувваи корӣ набуд. охири соли 2021 дар алиф бисёр дигаргуниҳо шуданд. тақсимоти камандаҳо аз нав дида баромадани раванди корӣ ва ман аз шуъбаи қарсои калон ба шуъбаи рушди маҳсулоти қарзии салом гузаштам. ин ҷо аллакай қиссаи дигар. ҳисоботҳои дигар, гузарондани иқдомҳо ва бисёр корҳои нав буданд. салом яке аз маҳсулотҳои асосии алиф аст, ки ба ҳазорҳо мизоҷон барои расидан ба мақсад дасти ёрӣ дароз мекунад. мо ҳамарӯза кӯшиш мекунем ки ин маҳсулотро боз ҳам қулайтару беҳтар кунем. чӣ хеле ки гуфта гузаштам, ман қадами аввалро аз мушовирӣ сар кардам. ҳозир бошад ба ман пурра самти қарзии алифро боварӣ кардаанд. ин масъулияти хеле калон аст ва ман инро хуб дарк мекунам. кор дар ин самт хеле шавқовар аст, зеро ки қариб бо ҳама шуъбаҳои идораҳои банк алоқамандӣ дорад. барои пешравии ман одамони дар атрофам буда, ҳамкоронам ва роҳбаронам илҳом бахшида саҳми беандозаи худро гузоштанд. ба ҷавонон тавсия медиҳам, ки соҳаи ба худ мувофиқро ёфта ҳаракат кунед дар он муваффақ шавед. диққати худро барои анҷом додани вазифаҳои хурде равона кунед, ки минбаъд барои ноил шудани ҳадафҳои бузург мусоидат мекунанд. ва аз ҳама муҳим, ҳеҷ гоҳ роҳафтода набошеду аз паси кор шавед. бо кӯмаки худованд ҳамааш мешавад. ташаккур.